ما یا گفتم ماریو کارگری ما بود بچه ندیوس ما رئیسی گندانا بودم و امروز رئیسی ما ماریو های نریم با فکر که ما رئیسی نمیکنه برای دیر کنیم نروشنا نبود ریالی ما شوزه بیسته بودیم و تیماچای غریبی است که را پیشکشتون میکنیم بوزد نقطی کلیپ شد مقصد های پشتیمون بیدار بودیم شاید بچه که اسپی کرش запись монкада ки из-за того что нас рӯзе ки ман шайха приказ додам шайхам дер карда ки бачаш наврӯзӣ дошт ва имрӯз мақсад ман ҳозир хестам соати 10 саҳар хоб кардаги будам хобоварам кунен хоне хай мерем заодно мефаҳмем ҳозир ки вақт шуда барои мариора раиси хуб бидем ё ки не соат аллакай 4 шидагиай хай ба ҳар сурат таваккал бахем аракай рептиҷи рафтестем ва мебинем як рӯз коргар будам дар рептиҷи чӣ хела и плюс ки таму баъд охир дар фикрати муновиди шайх мегем ки чӣ хеле раисе чӣ хеле начальника ҳафшита раиси ма марио ая шайхам мефаҳмем ки серам Салом алейкум ҳамкорои наиман. Салом алейкум. Мегаш хейр. Салом алейкум. Назбират созир. Раис кес? Не мардак, имрӯза раиси ма. Начальник ки мару. Тим хайр, начальники калони созир. Салом алейкум. То ҳароми. Салом алейкум. ва ма имрӯз пеши раиси худам мерам. Салом алейкум. Раиси ма киҷода? раис бахшиш бери бад кардем. Мардак Имрӯз коргар мо контракт дерка штраф нависта мешавад. Шайд ма гуфтам кози мебинем. Салом алейкум. Имрӯз ма коргари рептиҷи. Короче, ма дорам омадам. Ман намедонам маҷа коргар ё коркун чикали качи аллакай ма да 4 та задача ма бояд 4 барнома да иштирок кунам. Пурсиш, совети шонамсӣ, тест бо ким чикали дига барнома. Барномаи то. Коргаро шумо ба ҳақ надоранд ки отказ кунанд ё ки ҳам олик дар қалҳо мешин. Олик наметем то мака. Не, фаҳмидам шумо коргари ҳамчунин дига бояд должен починать кунед ё свободи мнения дорем. Надорем. Ирӯз. Шумо демократия фаниге? Ирӯз надорем. ва бародаро аллакай омадем ҷо провокатсия кунанд ки имрӯз рӯзи кори соат 4 то 8 корай плюс ки этаму чӣ мешавад уже мара неҷаштонда сиёнка кардесам барнома да хоҳиш мекунам барнома 4 барнома рептиҷи подряд ки ман баромадам барномаашона тамошо накунем барое ки маҷбурияй хай буфаҳмед шух мекунам масъала не ки маҷбурияй бародаро чӣ хеле ки мебинем рӯзи кории ма бучид директори главни рептиҷи шайх кори ма қабулай бачаҳако имрӯза рӯзи кории шонемси бучид ва иҷро кардани чи приказ будаги ма иҷро шуд 100%. марио ку директори ма марио буд хай қабул начальник марио буд дар як рӯз 5 программа кардем дер мебироянд ҳамаи формаҳои ахелаи бародаро илтимос комментария дарша қайнак марио ма имрӯз кор омадам қабул 100%. ягон камбуди нест Ягон камбуди нест чи хоҳиши доштем ҳамаш иҷро шид. ҳамаи хоҳишотон иҷро шид аки ман хоҳишома иҷро мекунам то есть ман хоҳишома мегум пага дар видео доди худо қад команда таверша зарани мегум